Беҳрӯз, ҷа биё. Бародарои азиз, акаву хоҳаро, додарако, илтимос, ҳамин ҳунармандо ба хотири шумо омадаем, ма барои шумо овардамшон. Илтимос, меамра обод мекунем. Як рӯза, як соат дига мондай. Ҳунармандо бениҳоят зиёдай. Биё, кушод мекунем, буромада хонда мегиран. Охи, ҳозир Шон МС мебурад, Шон МС. Кушод мекунем. А мардакои хуб, ҳунармандои пеш пеш овардем баҳри шумо. Фақат шумо як кушод кунем, тамом. Илтимос. Самандарҷон, замбуруро хезонди, а? Тамом, меҳмонот бисёранд, санъаткоро бисёранд, ҳамашона даъвати хушвак навбат чунте. Саломат боша, кам камак. Дӯстони азиз, Лангарҷон, созӣ, ҳаматонда салом. Шаҳбозҷон, хуш омадӣ, саломат бош. Дӯстони азиз, мардими ноҳияи Фархор, мардими фарҳангдӯсти ноҳияи Фархор, мардими болшевик, қарсакзада қафо бесенака. Қарсакзадаам бечурай. Самандари калчок гуфт ки калчок гуфтам, качок, не, ман сар шадам, калчокш гуфтазам. Ҳамин Самандарҷон гуфт ки ала уже ангара нуфровардааст, мӯи сар рехтам. Ана, дӯстони азиз, имрӯз ҳама ҳунармандо ба гуфти ҳам Самандарҷон ба хотири шумо омадаем. И ҷамъи одамое, ки дар тӯи Самандарҷон ҳама ҷамъ иштагиянд, иншолло, ин хабарҳоро мебаранд, мебаранд, ки дар тӯи Самандар чӣ хел буд. Не, навобардоро бол ҳама иҷа ай Самандар ёд гирифта будиянд, телефоношон дар дастошон, навор гирифтесанд. Шахсан аз номи худам, аз номи аҳли санъаткоро, аз номи гурӯҳи Арабшо, аз номи ҳама ҳунармандое, ки имрӯз дар ин ҷо ҳузур доранд ва баъзеашон бо дигар сабабҳо дар тӯи Самандарҷон расида натонистанд, Самандара ба ин рӯзаш муборакбод мегӯм. Аз номи мардуми болшевик мехоҳам, ки Самандари мо ҳамеша хушбахту сарбаланд бошад, накӯтоле бошад. Дасти дуо мебардорем барои Самандарҷон. Дар чунин рӯзҳои беҳтарини ҳаёт ҳамеша сарбаланд, накӯтоле, рухашон мисли маҳтоб, ситораҳои ҷилодор, хуршеди бахт дар болои сари Самандарҷон анам хел чи ки сар жал дар мекунад, нурпошӣ кунад. Омин, Аллоҳу акбар. Як қарсак мезанем. Шаҳбозҷон Шон Немсӣ барои мо мехона. Ҳоло боҷа Гулдонай Абдураҳмонай, дига ҳунарма ина бо бонуи нав омад барои шумо. Хуш омадед, саломат бошед, марамат.